آن سالها که اتحاد شوروی برهم خورده بود در سال 1991 در همین سالها همه علاقه های خواجگی شرطناموی بین جمهوری تاجیکستان و دیگر دولت های اتحاد شوروی پر برهم خوردند. اقتصادیات سست ترقی میکردگی شد. در همین دوره ها من خودم شخصا یک چهره رو برای خودم کشف نمودم. همین آدم امام علی رحمان بودم. در برآمدهای خود، در گفتگوزارهای خود همین کس در حقیقت عاقلانه و عادلانه سخن میراندند. وضعیت متشنج شدن میگرفت. همین طور شد که جنگ شهروندی هم آغاز رفت. یگان چاره اندیشیدن لازم بود. قواهای صالح لازم بودند که همین چاره اندیشی کرده شود. در شهر دوشنبه دعوت کردن مجلس نمایندگان گذرانده مجلس ها غیر امکان بود. حتی من همان سالها در دوشنبه کار میکردم. با دانشکده تجارت تاجیکستان به حیث مدیر کافدر گذشتگی بودم. همین طور شد که من همین دانشجویان و درس نبود. چون که وضعیت همین طور بود که دانشجویان رو باید جواب دادن در کار بود. مکتب ها کار نمیکردن و کارخانه ها باز ایستاده بودن. حتی نان خریدن امری محال بود. آدمان برای خریدن نان نوبتی زیاد می ایستادن. این گونه مثال ها رو من از حیات خودم بسیار آوردم میتوانم و همین طور شد که همین یک جلسه را تشکیل کردن در کار بود که جلسه شورای عالی جمهوری تاجیکستان را که همین قانون و ارگان قانونگذار جمهوری به یک خلاصه بیاید. در ما وقت دیدن که یگانه این را تشکیل کردن ممکن است فقط در ناحیه باباجان غفورov در کاخ ارباب همین جلسه برگزار گردید. ما همین شب و روز فقط آینه نیلگون را میدیم. چی شد ایستاده است، چی کار شد ایستاده است. و در همین جا الکه همان وقت که امام علی رحمان، ما وقت امام علی شریف رحمان میگفتیم، همین خود را نشان داده بودن. همچنین لیدر پیشوا الکه همان وقت خود را معلوم ساختگی بودن. در همین جلسه قرار درست قبول کرده شد همان کس را رئیس شورای عالی جمهوری تاجیکستان انتخاب نمودند. از همان روز یکمی که وای کسی انتخاب نبودند وای کس چنین مسئله گذاری کردند که من با تاجیکستان صلح میآورم. همین طور یعنی که در آنجا از نو من حکومت را انتخاب کردند، وزیران را انتخاب کردند. من یک حکومت قانونی را گفتم ممکن است که پورا برقرار کردند. و در همین لحظه همون وارد شدن همین حکومت قانونی هم به پایتخت کشور ما شهر دوشنبه بی‌نهایت مشکل بود. ولی که نابسته به مشکل ها با اراده، قویگری، مستحکم ایستادن، یعنی که دلسوز خلق بودن و غیره، همین امام علی شریف رحمانov توانستند که باز همین حکومت رو به شهر دوشنبه بیارن. ولی که نابسته به همین امام علی رحمان که سروری کشور را به عهده گرفتگی بودند، کوشش به خیر دادند که همین صلح را به تاجیکان بیارن. اون کس به همه جا سفر کردن، به افغانستان رفتن، به ایران رفتن، به مسکو رفتن، به قزاقستان رفتن، به قرقیزستان رفتن. در همه جا یک مسئله میگذاشتن چیکار کنیم که تاجیکستان صلح را بیاریم. با اپوزیسیون گفتگو میکردن. در همان وقت مقدار گریزها بی‌نهایت زیاد شده بود. خودی از طرفی وادی وخش و قسما از کلاب زیاده از 1 میلیون آدمان به افغانستان رفتگی بودند. یک قسم زیاد آدمان که به روسیه رفتن، به قرقیزستان رفتن، به قزاقستان رفتن حساب نداره. برآمده رفتن برای اینکه جان همه در خطر بود. و در همین وضعیت حتی به همین افغانستان هم رفته با همون گریزه ها هم صحبت شدن. آهسته همین طور شد که همون گریزه ها هم آوردن. آهسته صلح آورد در پایتخت برقرار کرده شد. آهسته قوه‌های حکومتی، ارگان‌های حفظ حقوق در پایتخت کشور آهسته در طرف دیگر منطقه ها یعنی که فعالیت خود را براه ماندند. و در همان سالها برای همین گرسنگی برهم داده شود پرزیدنت کشور یک قدمی خوبی کردند. همین سالهای 94 97 به 75,000 گکتار زمین را به دهقانان تقسیم کرد داده. گفتند که مرحمت حاصل رویانتان عائلتان خورانید، پوشانید، زیادتش را به بازار برآورده فروشید. همین اقدام بسیار آدمی کلان کرد. یعنی که گرسنگی را گویا گفتیم ممکن است که در همون وقت
барҳам дод. Яъне ки истеҳсоли деҳқонон маҳсулоти зиёдро истеҳсол мекарданд, дар бозорҳо ҳам мавод бештар мешуд, маводи хӯрока, ва ин ба он оварда мерасонд ки ҳамин аҳолӣ оҳиста оҳиста ба маводи хӯрока вай шавад. қариб 4 сол лозим шуд ки президенти мо бесабаб намегӯям асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, дар ҳақиқат асосгузори сулҳ ҳастанд, ба куҷое набошад рафтанд, бо оппозитсия вохӯрӣ карданд, бо қувваҳои ба ҳам зид яъне вохӯриҳо карданд. ҳамин тавр ҳамон сулҳи деринтизор соли 1997 27 июн дар шаҳри Москав ба имзо расид. бояд таъкид намоям ки шахсияти президенти кишвари мо бо ҷасорату маҳорати давлатдорию бо ҳамаи он созандагиву ободкориашон дар тамоми дунё машҳур ҳастанд ва насли ҷавони мо ҳам бояд ки ба ин чиз диққат диҳанд ва аз ин таҷриба гиранд ва мин баъд ҳамин гуна ташаббускорӣ, ҳамин гуна созандагию ободкорӣ, ҳамин гуна як ҷасорати сиёсӣ, ҳамин гуна як дурандешии стратегӣ дошта бошанд ё аз он кас ёд гиранд. саҳми пешвои миллат муҳтарам президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмоновро ман ҳамчун тадқиқотчӣ ба 3 марҳила тақсим кардам. Якум марҳила ин аз соли 91 то 95 ки дар соли 91-95 чӣ корро ба анҷом расид. Якум эълон намудани мустақилии ҷумҳурии Тоҷикистон, дуюм соли 94 қабул намудани конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ва сеюм бастани гӯем сулҳнома дар Тоҷикистон ки ин амнияти миллии Тоҷикистонро таъмин намуд. Ва марҳилаи дуюм ин аз соли 97 то 2005 ро дар бар мегирад ки дар ин ҷо гӯем якум гӯем барқарор намудани сохторҳои давлатӣ, дуюм баргардондани гурезаҳои муҳоҷирони дохилӣ ва сеюм яъне таъсиси артиши миллӣ ва гӯем дигар сохторҳои қудратӣ. марҳилаи сеюм бошад аз соли 2005 то 2020, яъне барқарорсозии сангтӯда 1, сангтӯда 2 нерӯи барқии обӣ роғун оғоз гардид. сониян албатта дар ин ҷо дар ҳамин марҳила 3 гӯем ҳадафи асосӣ эълон гардид. Якум ин ба истиқлолияти энергетикӣ гирифтани ҷумҳурии Тоҷикистон, дуюм аз бумбасти коммуникатсионӣ баромадан ки ин натиҷааш он буд ки Тоҷикистонро гӯем экспертҳои хориҷӣ ҳамчун кишвари транзитӣ яъне эътироф карданд. ин ҳам иқдоми хуб аст. ва сеюм яъне гӯем ин амнияти озуқаворӣ ки яъне чанд лоиҳаҳо қабул шуданд ки аз ҷиҳати гӯем кишоварзӣ Тоҷикистони мо таъмин гардад ва сатҳи зиндагии аҳолиро пеш барад. ин гӯем 3 ҳадафе ки дар стратегияи рушди миллӣ то 2030 эълон гардид ва ниҳоят дар соли 2020 дар ин ҷо ҳадафи 4 эълон гардид ки дар ҳадафи 4 саноаткунонӣ ва саноаткунонӣ бо суръати кишвар эълон гардид ки ин аз чӣ яъне ташкил мешавад.
این از اون تشکیل می شود که کارخانه‌های خرد میانه یعنی فعالیت برند و برای کارخانه‌های خرد میانه فعالیت بردنش سهم محترم امام علی رحمان به نهایت بلند است که و از سال 2005 2000 تا 2017 و 18 تا 2020 یعنی برای دستگیری صاحبکاران خرد میانه یکچند قانون ها قبول شد و امتیازهای اندازی یعنی داده شود که کارخانه ها به مایلانه به مانعه یعنی رشد یابند و جای کاری تامین نمایند. از سال 2000 سرکار جمهوری ما به میلان رشد اقتصاد دارد. سالهای بود که ما حتی 10% رشد اقتصادی ملی داشتیم. این نشان دهنده از جانب سازمان‌های بین‌المللی چندین بار مورد سنجش قرار داده شد و درستی آنها اثبات کردید که جمهوری تاجیکستان از سال 2000 سرکار سالی که با آرامی به تنجه آرامی حقیقتا تعمیر کرده شد در حدود جمهوری. از سال 2000 سرکار اینا 25 سال است در یک نامی که به مردم رشد قرار. این را از جهت اقتصادی ما میتونیم همچون نتیجه کانسپت اقتصادی پیشروی ملت ارزیابی کنیم که در شرایط ذخیره های ناچیز روز در شرایط قوه کاری ارزان ولی بازار مهنت محدود توانستیم ما به همین نتیجه ها نایل کردیم. شما یک حقیقت پشتکنده را ما باید شغل با فرق کنیم که اگر ما وضعیت ما خوب نمیشد با ما همسایه ها دوستی و رفاقت نمیکردن. حتی در شرایط همسایه گری اگر تصور کنید که همسایه که بودجه خانواده‌اش نقض نیست وضعیتش متشنج است دیگر همسایه ها کوشش میکنند که با استثنای یاردن دیگر با اون همسایه سر کار نگیرن داد بود نه. تصور کنید که امروز دورترین دهه‌ای که در تاجیکستان هست روید اگر نقشی این دیگرگونی های جامعه معاصر را میبینید از طرح بیناهای معاصر سرکرده از طرز زندگیشون از پروژکتورهایی که توسط آفتاب قوت میگیرن و در چی که حرکت دارن میکنن آثار رشد در تمام جمهوری دیده میشد نه تنها در مرکزهای بزرگ شهری بلکه در دهه‌های دورترین نیز این آثار رشد دیده میشد. دستاورد دیگری پیشوای ملت در دوران استقلالیت این همگرایی جمهوری تاجیکستان با اقتصاد منطقه همچون یک اقتصاد همگرا شده ملی بود. ما در دوران شوروی زندگی کردیم در آنجا ما شاهد حال بودیم که یک قسمت وادی زرافشان از حساب سمرقند تامین میشد. بدخشان که از حساب جمهوری قرقیزستان مرکزهای تامینش در شهر اوش بودند و منطقه‌های جمهوری از همدیگر پراکنده بودند. بازار یگانه نبود با همدیگر روابط استحصالی و دادگرفت تجارتی نداشتند. آن اقتداری که بود اقتدارهای پراکنده بود همش با جمهوری‌های سابق شوروی نگرانده شده بود از طرف مرکز تحریمی شده. در یک مدت کوتاه پیشوای ملت توانستند که با جلب سرمایه‌گذاران خارجی جلب توجه آنها به انفراستراکچور جمهوری تاجیکستان جمهوری را به یک واحد یگانه اقتصادی مبدل گردانند که امروز ما در دلخواه ساعت شب میتونیم که از دلخواه نقطه شهر دوشنبه به دلخواه نقطه جمهوری سفر کنیم بمانیم. در کدام وقت شب نباشد ما میتونیم که تغییرات پیدا کنیم سفر کنیم. راه در 4 فصل سال باز است. این وقتی که داد و گرفت اقتصادی میشد وقتی که نماینده های منطقه جمهوری با هم داد و گرفت میکنند پدیده محلگرایی از بین میرود و شعور ملی به وجود میآید. از خلقیت ملت تشکل می‌یابد. باعثی قناعتمندی ما هست که نقش پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در نه تنها در تحکیم صلح و ثبات و
фароҳам овардани як қатор шароитҳои рушд барои иқтисодиёти ҷумҳурии Tojikiston, балки дар тамоми самтҳои афзалиятноки иқтисодӣ, аз он ҷумла низоми бонкӣ ба назар мерасад. маҳз талошҳои пайвастаи президенти ҷумҳурии Tojikiston буд, ки имрӯз иқтисодиёти ҷумҳурии Tojikiston дар як ҳолати рушд қарор дорад ва ҳамасола мо шоҳиди он мегардем, ки Тоҷикистони азиз дар рушди суботи иқтисодӣ ва фароҳам овардани шароити зиндагӣ барои аҳолии ҷумҳурии Tojikiston ба як қатор натиҷаҳои назаррас ноил мегардад. Ва албатта ҳамаи ин дастоварду муваффақиятҳои иқтисодӣ дар шароити имрӯза маҳз таваҷҷӯҳи бевоситаи роҳбари кишвар ба рушд ва суботи иқтисодӣ дар ҳамоҳангӣ бо дастгирии низоми бонкии кишвар мебошад. Албатта чӣ хеле ки маълум аст, таваҷҷӯҳи бевоситаи президенти ҷумҳурии Tojikiston ба низоми бонкӣ зиёд аст ва албатта чӣ хеле ки мо ҳам шоҳид ҳастем, боварии роҳбари кишвар ба низоми бонкӣ ва дастгирии он ба иқтисодиёт зиёд аст ва ҳамасола дар паёмҳои худ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Tojikiston муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид месозад, ки низоми бонкӣ дар баробари иҷрои вазифаҳои асосии худ барои таҳким ва рушди иқтисодиёти мамлакат албатта шароити мусоид фароҳам оварад. вақте ки муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҳайси сарвари давлат дар иҷлоси 16-уми Шӯрои Олӣ интихоб шуд, бисёр давраи пурталотум, давраи ҷанги шаҳрвандӣ дар кишвари мо давом мекард. дар баробари ба сари ҳокимият, ба арсаи сиёсат омадани ҷаноби олӣ, пешвои муаззами миллатамон Эмомалӣ Раҳмон, ҳокимияти давлатӣ, ҳокимияти конститутсионии ҳамонвақта аллакай роҳи худро муайян намуда буд. зеро Эмомалӣ Раҳмон ин ҷавони ҷасуру бениҳоят қавиирода тавонист миллати тоҷикро бовар кунонад, ки онҳоро ба сӯи сулҳ, оромӣ, субот ва некуаҳволӣ ҳидоят карда истодааст ва метавонад, ки ҷумҳурии парокандашуда, ҷумҳурии пора-порашудаи тоҷиконро ва халқи заҳматкаши ҷабрдидаро ба мамлакати, ба ҷумҳурии осоишта ва некуаҳвол табдил диҳад. пешниҳоди охироне ки аз тарафи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод карда шуд ва ҷомеаи ҷаҳон дастгирӣ карданд, ин 10 солаи таҳкими сулҳ барои наслҳои оянда мебошад, ки боз як қадами устувор, боз як шинохти тоҷикон дар арсаи ҷаҳон гашт, ки пешниҳоди президенти Тоҷикистон пазирифта шуд. хизматҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, ки аз рӯзи аввал ба мансаби президентӣ расиданд, ин хело ҳам шоён аст ва имрӯз ҷумҳурии Тоҷикистон аз як вартаи ҷанги шаҳрвандӣ баровардани ҷумҳурии Тоҷикистон худ ин рисолати қаҳрамонист. муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон шахси ватандӯсту миллатдӯст аст. ӯ ҳамеша муттаҳидро дӯст медорад, яъне сарҷамъии миллатро дар як меҳан ва ҳамеша барои ободӣ ва ҳамеша барои сулҳу субот кӯшиш мекунад ва ӯ мехоҳад, ки миллат ором зиндагӣ кунад, ӯ мехоҳад, ки миллат озод бошад ва ӯ як сарнавишти хубе барои миллати худаш сохт, ки барои ояндаи фарзандони миллати тоҷик ва барои дар таърих боқӣ мондани ҳамчун номи тоҷик, номи миллати тоҷик хеле кӯшишҳо кард. моҳи ноябр дар таърихи миллати тоҷик яке аз моҳҳои таърихӣ ва сарнавиштдор ба ҳисоб меравад. воқеан ҳам дар ин моҳ ҳамаи мо шумо медонем, ки якчанд ҷашнҳои муҳими сиёсиву таърихӣ таҷлил карда мешавад. миёни онҳо таҷлил намудани рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. албатта таҷлили рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон хусусияти таърихӣ ва сарнавиштдор дорад. воқеан ҳам боиси ифтихор ва сарфарозист, ки
аз соли 2016 ҷониб дар ҷумҳурии Тоҷикистон 16 ноябр ҳамчун рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон таҷлил карда мешавад. Қайд кардан ба маврид аст ки рӯзи президент ҳам хусусияти сиёсӣ ва ҳам хусусияти таърихӣ дорад ва арзандатарин шахсият дар таърихи навини тоҷик ин президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад, ки воқеан ҳам тавонист ки бо хизматҳои шабонарӯзии худ, бо заҳмату талошҳои воқеъбинона ва дурандешонаи худ барои миллати тоҷик шароитҳои хуберо фароҳам оварад. Дар ҳақиқатан Эмомалӣ Раҳмон президенти ваҳдатофар ва пешвои маҳбуби миллат мебошад. Эмомалӣ Раҳмон маҳбуби қалби дили ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. Эмомалӣ Раҳмон президенти такрорнашаванда ва муқоисанашаванда мебошад. воқеан ҳам аз хизматҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бармеояд, ки барои ободиву шукуфоии ватани азизамон камари ҳиммат мебандад. бинед ки вақте ба ҳар як шаҳру ноҳияе сафар мекунад, пирони он деҳа ба пешвозаш баромада ба пешвои миллат дуои нек мекунад ва қадами мубораки пешвои миллат гулгулшукуфониву файзу баракату ободиву шукуфоӣ дар он маҳал дида мешавад. ҳами президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳама самти рушди ҷомеа, аз он ҷумла дар соҳаи иқтисодиёт, иҷтимоиёт, фарҳанг, варзиш, сиёсат ва дигар самтҳо хеле назаррас мебошад. аз он ҷумла ҳамчун ки мо иқтисодчӣ ҳастем, дар самти иқтисодиёт ва рӯи ҳавасманд кардани фаъолияти соҳибкории ташкилоти корхонаҳо бисёр имтиёзҳои андозии сабукоҳо фароҳам овардааст. аз он ҷумла дар паёми навбатии худ эълон намудани моратория ба ҳар гуна санҷишҳо ба ғайр аз санҷишҳои мақомоти андоз ва ба онҳо фароҳам овард, ки соҳибкорон аз ин моратория, яъне аз ҳар гуна санҷишҳои беасос амон монанд ва онҳоро барои ҳавасманд кардани рушди истеҳсолот, ҳавасмандии онҳо барои яъне зиёд кардани маҳсулнокии истеҳсолот ва инчунин пай дар пай такрор истеҳсол намудани онҳо, ворид намудани таҷҳизот технологияҳои нав ва молу маҳсулотҳои воридотивазкунанда ва қонеъ гардонидани талаботи ва умумимиллӣ ва инчунин содир намудани молу маҳсулоти ватанӣ берун аз кишвар ва вусъат додани имкониятҳои содиротии кишвар ва инчунин бо ҳамин замина зиёд намудани шумораҳои корхонаҳои навтаъсис, ки ба аз ҷиҳати иҷтимоиёт, яъне ҷойҳои кории нав шароит мусоид менамояд, яъне ҷойҳои кории нав муҳайё месозад, хеле назаррас мебошад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар сиёсати ҷаҳонӣ як шахсияти бонуфуз эътироф шуданд, ки бо ташаббусҳои созандаи худ дар ҳалли мушкилотҳои глобалии ҷомеаи ҷаҳонӣ нақши арзанда гузоштаанд. яке аз он ташаббусҳои байналмилалӣ, аввалин ташаббус ин соли 2003 эълон намудани об барои ҳаёт буд, ки ин ҳадаф аз ин ташаббус огоҳ намудани ҷомеаи ҷаҳонӣ аз арзиш ва самаранок истифода бурдани об ба ҳисоб мерафт. ва дигар ташаббус ин соли 2005 то соли 2015, яъне 10 солаи байналмилалии амал об барои ҳаёт буд, ки ҳадаф аз он огоҳ намудани ҷомеаи ҷаҳонӣ аз самаранок истифода бурдани захираҳои обӣ ва сарчашмаҳои об ва оби тоза барои нӯшокии ҷомеаи ҷаҳон эътироф шуда буд. ва дигар корнамоиҳое ки пай дар ҳам ташаббусҳое ки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ дар Созмони Милали Муттаҳид пешниҳод намуданд ва қаъдномаи Созмони Милали Муттаҳид онҳоро ба як бо овози ҳамдигар қабул намуданд. инҳо дар самтҳои назаррасаш дар самти терроризм ва экстремизм буд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ аз минбарҳои гуногун дар бораи терроризм ва экстремизм, ифротгароӣ, кам намудани гардиши маводи мухаддир борҳо суханронӣ намуда,
ҷомеаи ҷаҳониро огоҳ намуданд ки аз ин гуна рафтор ва амалҳои номатлуб пешгирӣ намоянд, чунки ба ҳамагон маълум аст ки вазъи сайёра ё ин ки ҷомеаи сиёсии имрӯзаи ҷаҳонӣ бисёр ҳам мураккабу душвор аст ва барои пешгирии ин президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бисёр ҳам пешниҳодҳои муфид назаррас пешниҳод намудаанд. имрӯз мо дар арафаи ҷашни рӯзи президент қарор дорем. Президент барои миллат на танҳо роҳбар, балки падари маънавӣ ва такягоҳи устувор низ мебошад. бо заҳматҳои шабонарӯзии президент муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, имрӯз Тоҷикистони соҳиби истиқлол дар ҷаҳон бо номи нек пешнишнохта шудааст. бо роҳбарии хиратмандонаи ӯ Тоҷикистон аз рӯзҳои душвор гузашта ба давраи шукуфоӣ ворид гардид. ӯ бо амали худ нишон доданд ки меҳанпарастӣ, адолат ва масъулият сутунҳои асосии давлатдорист. пешрафти иқтисод, рушди маориф, тандурустӣ ва фарҳанг самараи заҳматҳои пайвастаи президенти кишвар ба ҳисоб меравад. эмомалӣ раҳмон барои миллати тоҷик қаҳрамони бузурге аст ки ватани моро яъне ҷумҳурии Тоҷикистонро дар арсаи байналмилалӣ муаррифӣ кард. ӯ ҳамеша мехост миллати мо шинохта шавад ки тоҷик ҳаст, буд ва мемонад. ӯ ҳамеша барои озодии миллати мо, барои сулҳу суботи ватани мо кӯшишҳои хубе, яъне кӯшишҳои хеле зиёде карданд ки сазовори аҳсану сазовори дастгирии мо мебошад. мо омӯзгорони ҷавон барои чунин шахсияти воломақом беҳтарин орзуҳои некро таманно дорем. бигзор ҳамеша сарбаланду некном бимонанд ва ҳамеша номашон дар таърих бо ҳарфҳои тиллоӣ сабт гардад.